салом дӯстони забономӯзам. Қисми ҳафтум аст аз силсиланаварҳои кӯтоҳи мо, ки ном дорад як ибора ба се забон. хоб имрӯз ибораи ман хуб ҳастамро мегирем. Яъне ман хубам ё ки хуб ҳастам ба забонҳои англисӣ, русӣ ва туркӣ тарҷума мекунем. хоб ба забони англисӣ мегӯем ки I'm fine. I am fine. I'm fine. ё ки I'm good. I'm good. I'm okay. Ба забони русӣ хорошо. У меня всё хорошо. Хорошо ё ки у меня всё хорошо. Ва ба забони туркӣ iyim. Iyim. Ben iyim. Ин буд қисми ҳафтум. То қисмҳои навбатӣ. Goodbye.